Аз Худои хештан ғофил мабош, ғофилона дар раҳи ботил мабош. Ҷои гиря аст ин ҷаҳон, дар вай маханд, чашми ибрат баркушою лаб бубанд. Ҳамчу мур аз ҳирс ҳар ҷое марав, панди носеҳон ба гӯши ҷон шунав. Эй писар, кӯдак наӣ, бозӣ макун, кор бо шайтон ба анбозӣ макун. Нафси бадро дар гунаҳ ёрӣ мадеҳ, умр барбод аз табаҳкорӣ мадеҳ. Ҳар куҷо туҳмат бувад, он ҷо марав, роҳи ҳақро ҳамчу нобино марав. Душмане дорӣ, аз ӯ эмин мабош, зери сақфи бесутун сокин мабош. Дар раҳи фисқу ҳаво маркаб матоз, хештанро сахраи шайтон масоз. Сахра яъне масхара. Чун сафар дар пеш дорӣ, зод гир. Зод яъне тӯшаи роҳ. Чун сафар дар пеш дорӣ, зод гир, умри худро сар ба сар барбод гир. Эй писар, андеша аз ағлол кун. Ағлол — ғулу занҷире, ки кофиронро дар дузах мебандану мепартоянд. Эй писар, андеша аз ағлол кун, нафси бадро аз лагад помол кун. То насӯзӣ, созкорӣ пеша кун, аз азоби қаҳри Ҳақ андеша кун. Ҷумларо чун ҳаст бар дузах гузар, ҷои шодӣ нест бо чандин хатар. Оташе дар пеш дорӣ, эй фақир, ҳеҷ хавфат нест аз нори саъир. Нори саъир — оташи яке аз маконҳои дузах. Ақба дар роҳ аст, борат бас гарон, нагзарад борат ба саъйи дигарон. Дори андар пеш рӯзи растахез, аз Худоят нест имкони гурез. Эй писар, роҳи шариат пеша гир, зудтар тарки ҳавои хеш гир. Эй бародар, бош дар фармони Ҳақ, то биёбӣ ҷаннату ризвони Ҳақ. Гардан аз ҳукми Худоят барматоб, то намонӣ рӯзи маҳшар дар азоб. То биёбӣ дар биҳишти Адн ҷой. Адн — ҷовидонӣ. То биёбӣ дар биҳишти Адн ҷой, шафқате бинмой бо халқи Худой. То диҳандат ҷой дар Доруссалом. Доруссалом — ҷаннат. То диҳандат ҷой дар Доруссалом, бо фақирон рӯзу шаб медеҳ таом. Шод агар дорӣ даруни хастаро, боз ёбӣ ҷаннати дарбастаро. Ҳар ки орад ин насиҳатро ба ҷой, дар ду олам роҳаташ бахшад Худой. Ё Илоҳо, раҳм кун бар мо ҳама, авф кун ҷумла гуноҳони ҳама. Оҷизему, ҷурмҳо карда басе. Ҷурм — гуноҳ. Оҷизему, ҷурмҳо карда басе, нест моро ғайри ту дигар касе. Гар бихонӣ вар биронӣ, бандаем. Гар бихонӣ вар биронӣ, бандаем, ҳарчи фармонӣ, туро омодаем. Раҳмати Ҳақ бод бар ҷои касе, кин насоиҳро бихонад ӯ басе.